василаи муҳими ба ҳамоӣ, қаробат ва дӯстист. роҳ дуриҳоро наздик ва бегонагиро дӯст мегардонад. дуруд ба шумо тамошобинони азиз. ин лаҳза барномаи раҳбара ҳаст. боз меҳмони хонадони шумо. имрӯз мо гурӯҳи эҷодӣ тасмим гирифтем роҳи яке аз минтақаҳои зебоманзари кишварамон ноҳияи Данғараро пеш гирем ва мехостем ҳарчи зудтар аз манзараҳои дилфиреб, рушди инфрасохтори сарироҳӣ, роҳи тахту ҳамвор аз наздик шинос шавем. пас барномаи моро то охир пайгирӣ намоед. инак сафар намудем ба як гӯшаи зебои диёрамон, ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон. хотиррасон бояд намуд ки то расидан ба ин ноҳия дар масири интихоб намудаамон моро чанд шаҳраку мавзеъҳои дигар низ интизоранд, зеро ин шоҳроҳи байналмилалӣ буда пойтахти кишварамонро то ағбаи кулма ба давлати мардумии Чин пайваст менамояд. خوش اومدیم مرحمت. چیلر خوش اومده؟ همه این نمودی سبزوات از باغ خودتون؟ البته که از خودمون است. همش از خودمون به نرخ ارزان هست. لذت است. مرحمت کنید. شما چیلر چند سامان است کیلوگرمی زردآلو؟ 15 سامان. گلوس چی؟ 20 سامان یک کیلوش. گلوس ها بسیار بامزه در نظرم تافته ایستادن و میخواستم با من همین 10 سامان با گلوس ها رو میدادم. مایرش тамошобинони азиз, боиси зикр аст ки ҳангоми сафар ба ноҳияи Данғара дар қади роб чунин гӯшаи деҳқон бисёр ба назар мерасад ва сайёҳон, мусофирон метавонанд ҳангоми сафар аз чунин гӯшаи деҳқон барои худ ягон меваҷот ё сабзавотро харидорӣ намоянд. гуфт ки ноҳияи Данғара дар нишебиҳои ҷануби ғарбии қаторкӯҳҳои Вахш воқеъ буда, аз шаҳри Душанбе то маркази ноҳия 116 километр, то шаҳри Кӯлоб 86 километр роҳ дорад. чун ба ин ноҳия сафар мекунед, тавассути роҳи автомобилгард аз шаҳри Ваҳдат ҳамзамон дидан кардан мумкин аст.
тамошобинони азиз, дар ҳар як минтақа майдони махсуси парчам ҷой гирифтааст ва инак мо расидем ба шаҳри Ваҳдат ва сари роҳ диққати моро ин парчами давлатӣ ба худ ҷалб намуд ва мо мехостем аз наздик онро дидан намоем. Албатта парчам парафшон карда истодааст ва диққат ҷалбкунанда мебошад, вале самти интихоб кардаи мо ноҳияи Дангара аст ва мо меравем ба самти Дангара. ҳар як ҷаҳонгарде ки сайёҳати ягон минтақаро интихоб менамояд, пеш аз ҳама ба роҳу ҳаракати нақлиёт таваҷҷӯҳи махсус равона менамояд. боиси зикр аст ки дар даврони соҳибистиқлолӣ ба таъмиру аз навсозии роҳҳо диққати махсус равона гардида, дар ин муддат дар мамлакатамон чандин нақбҳо сохта шудаанд ва яке аз чунин нақбҳо ин нақби хатло мебошад ки 4450 метр дарозӣ дорад ва айни ҳол мо вориди ин нақб мегардем. боиси зикр аст ки дар масири Душанбе Дангара, махсусан дар мавзеи Норак, сари роҳ маҳсулоти мевагию сабзавот ва донагӣ ба фурӯш гузошта шудааст, ки бештари сайёҳон ҳангоми сайёҳат дар ин ҷо меистанд ва аз бозорчаи сари роҳӣ дида менамоянд. шаҳри Норак асосан бо нави меваи анор маъмул машҳур мебошад дар мамлакатамон ва боиси зикр аст ки ана ҳамин мавзеъ асосан бо нави анор пур мегардад, аммо ҳозир мавсими анор нестай ва дар ин ҷо чанд намуди дигари меваю растаниҳоро фурӯхта истодаанд ки аз ҷумла чукрӣ мебошад. Ассалом, чӣ нави чукрӣ аст дар ҳамин ҷо? тайсанги асапа баъд барисанги савзаку. Чанд сомонӣ? Дарзаш 5 сом, килош 55 сом, 50 сом. Фарқ мекардааст нархаш, чӣ хусусият дорад? Иш масад дая сол як бор дандон ами об мешавад. Яҳад булвада тайсанги, барисанги савзаку, ям норак намешавад. Яъне ин нав чукрӣ боз камёфт аст ки барои ҳамина? Фақат дар набошад як банча чукрӣ мехостем бихарем.
зебоӣ, нозукиву нафисӣ ва рангорангиву хушбӯии мӯъҷизаи ҳайратовари табиат табъи инсонро ҳатман шод мегардонад. баробари рӯи гулро дидан олами дигари андешаҳо моро фаро мегирад. гуногунрангии табиати сеҳрангез, хандаи ғунчаҳои тар, сабзиши рустаниҳо, навои обшорон, мавҷи сабзи гандумзор ва сабзаҳои талу теппаҳо, ташаккул ва бардавомии умри инсон, шӯру шавқи ҳаёт дар рӯи замин аз неъмати гаронбаҳои табиат яъне об вобаста аст. ин аст ки ноҳияи Данғара бо зеботарин обанбори кишвар норак ҳамсарҳад буда, маҳз чунин табиати дилфиреби сарироҳӣ сайёҳонро водор месозад ки ба ин минтақа сафар намоянд. бинандагони азиз, воқеан табиати Тоҷикистон қиёснашаванда аст ва бубинед чӣ қадар зебо аст. вақте ки ҳар як сайёҳ меҳмон масири Душанбе Данғараро барои сайёҳат интихоб менамояд, албатта сари роҳ бисёр манзараҳои дилфиребро метавон мушоҳида намуд. худи ҳамин мавзеъ метавонад далели гуфтаҳоямон бошад. Ассалом. Алайкум салом. мо имрӯз сайёҳати ин минтақаро интихоб намудаем ва барои мо хеле ҷолиб омад ҳамин мавзеъ. мегуфтед ки сайёҳон, меҳмонон чӣ гуна қабул мекунанд, мебиёянд ба ин минтақа, ба ин мавзеъ махсусан? бале, мебиёянд дар рӯзҳои истироҳат. яъне нисбати дигар рӯзҳои шанбе, якшанбе бисёртаранд. чӣ чиз бештар барои онҳо писанд аст? барои онҳо буд ҳавои тоза, оби соф, воқеан об инҷо қайиқҳо, аз инҳо истифода. яъне аз як намуди хизматрасонии дигар ҳам истифода мекунанд, ҳамзамон метавонанд тавассути ин қайиқҳо сайру гашт кунанд. ман ҳам метавонам имрӯз аз ин қайиқҳо истифода кунам. дар ҷое ки об ҳаст, файз ва нишоту саодат тантана дорад. хушбахтона мамлакати мо аз ин неъмати бебаҳо, аз ин нӯшдоруи бемисоли табиат, яъне обҳои поку зулол ва мусаффо бой аст. тамошо намудани ин манзараи афсонавӣ тавассути қайиқ худ орзуи ҳар як дӯстдори табиат. тамошобинони азиз, бисёр таассуроти ҷолиб дорам. айни ҳол воқеан манзара, табиат маро дар ҳайрат гузошт ва бубинед чӣ қадар оби мусаффо, табиати зебо, боду ҳавои тоза. фикр дорам барои ҳар як меҳмон, сайёҳ ин мавзеъ, яъне мавзеъи норак беҳад писанд меояд ва албатта ҳар як сайёҳ ки сайёҳати масири Душанбе Данғараро интихоб менамояд, қади роҳ метавонад аз чунин хизматрасонӣ истифода намояд.
баъди сайругашт намудан дар чунин манзараи фаромӯшнашаванда мо ҳаракатамонро ба ноҳия идома додем. истироҳат дар табиат ба рӯҳу асаби ҳар як одам фоидабахш мебошад ва боиси зикр аст ки аз ҳамин мавзеъ метавон яке аз манзараҳои хеле ҷолибро тамошо намуд ки он ҳам бошад обанбори нерӯгоҳи барқии обии Норак ва ҳар як сайёҳ меҳмоне ки масири Душанбеи Данғараро интихоб менамояд метавонад дар ин ҷо каме дам гирифта манзараи хеле ҷолибро тамошо кунад. чуноне ки мо зикр намудаем, дар масири Душанбеи Данғара нақбҳои сохта гардиданд ки барои наздикии роҳ ва бехатарии ҳаракати нақлиёт қулай мебошанд. яке аз нақбҳои дигари ин масир нақби озодӣ мебошад ки 2223 метр дарозӣ дорад. вақте ки автомобили мо аз роҳи Ваҳдат ва Нора гузашта вориди роҳи Данғара гардид, чашмамон аз дашти сарсабзу обод ки ба самти ҷануб паст шуда меравад канда намешуд. дар ин дашт ҳазорон гиёҳу растаниҳои шифобахш, чукрӣ, камол, ҷорбак, дар нишебиҳои он арча, писта, долона, бодом, дар водиҳо чормағз, тут, бед ва дар боғот ангур, себ, шафтолу ва дигар намуди дарахтонро дидан мумкин аст. ҳамчунин дар заминҳои кишоварзӣ ғалладона, пахта ва дигар зироатҳои ғалладонагию сабзавот кишт шудаанд. бо нашунамои сарсабз ба ин табиати зебо боз зебоии дигарро зам мекунанд. агар табиати зебо барои сайёҳати экологӣ маҳз офарида шуда бошад, дар ин ҷо барои равнақи туризми фарҳангӣ ва шикор низ мусоид аст. агар дар водиҳо ҳайвоноти хонагӣ, гову бузу чорво, асп дар сари ҳар қадам роҳ вохӯрдем, дар доманакӯҳҳои он ҳайвоноти нодирро дидан мумкин аст. ниҳоят баъди тамошои манзараи бемислу монанд мо расидем ба маркази ноҳияи Данғара. ёдрас мешавем ки Данғараро аз ду тараф дарёҳои Вахш ва Қизилсу иҳота намуда, қисмати ғарбии онро қаторкӯҳҳои Сарсарак, шимолиро қаторкӯҳи Вахш ва шарқиро қаторкӯҳи Ҷилонтоғ дар бар мегиранд ки баландиашон 1500-2000 метр аз сатҳи баҳр мебошанд. рушди инфрасохтори ноҳия бо суръати баланд пешрафта, дар ин ҷо чандин иншооти муҳими сайёҳӣ аз ҷумла меҳмонхонаю чойхона, тарабхонаю марказҳои хизматрасонӣ ва дигар мавзеъҳои ҷолиби сайёҳӣ бунёд шуданд ки таваҷҷӯҳи ҳар як ҷаҳонгардро ба худ мекашад. бале, ин ноҳия агар аз як тараф бо пешрафтани инфрасохтораш моро дар тааҷҷуб гузошт, аз ҷониби дигар табиати нотакрор, сокинони фарҳангдӯсту самимӣ дили моро ба тасхир оварданд. ин диёри нозанину дилрабо, расму таомул ва оину суннатҳои неку хайрхоҳонаи ин сарзамин мисли мусиқие ки ба андешаи мардуми ин диёр бо он ҷон ба бадан одам даромадааст. ҳамин рӯшноӣ, гармиву самимиятро мо дар симои мардуми ин диёр ҳам дарёфтему эҳсос намудем ва бо боварии комил метавонем гӯем ки Данғара мавзеъе ки таърихан табиати сайёҳӣ дорад. тамошобинони азиз, ниҳоят мо расидем ба даромадгоҳи ноҳияи Данғара. ёдовар мешавем ки масири интихоб намудаи барномаи имрӯзаи раҳбара Душанбе ноҳияи Данғара буд ва албатта дар 116 километр роҳе ки мо тай намудем, бисёр манзараҳои дилфиребро мушоҳида намудем ва хизматрасонӣ ҳам барои сайёҳону меҳмонон дар ин ноҳия хуб муҳайё гардидааст ва сари роҳ албатта иншооти муҳими сайёҳӣ низ ба назар расиданд. дар ҳамин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи раҳбара. барномаҳои дигари телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ идома доранд. сиҳатманду хонобод бошед.